20 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ҳудуди шаҳраки донишҷӯён маркази ташхису табобат ва таълими Донишгоҳи Миллии Тоҷикистонро мавриди истифода қарор доданд. бинои тозабунёди маркази ташхису табобат ва таълим дар партави сиёсати маорифпарваронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бунёд шудааст. Иншоот дар масоҳати 0,183 гектар замин қомат афрохта, худи бино 3680 метри мураббаъро ташкил медиҳад. корҳои сохтмонӣ дар маркази ташхису табобат ва таълими Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон соли 2023 оғоз гардида бо риояи талаботи муосири соҳавӣ бунёд карда шудааст. корҳои сохтмонӣ аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Файзи Ҷавонӣ сомон ёфта аз таҳхона ва 5 ошиёна иборат мебошад. саҳн ва атрофи бинои маркази ташхису табобат ва таълими Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон дар масоҳати 7000 метри мураббаъ мунфарш гардида ҳамчунин ободу сабзкорӣ шудааст. дар ин иншоот толори маҷлисгоҳ барои 60 нафар, 61 утоқи корӣ ва дигар ҳуҷраҳои зарурӣ ба монанди ташхиси рентгенӣ, томографияи резонанси магнитӣ, ташхиси ултрасадо, табиби сироятшинос, дандонпизишкӣ, урологӣ, ҷарроҳӣ, доругузаронӣ, анестезиологӣ, хунгирӣ, ташхиси биохимиявӣ, дорухона ва озмоишгоҳҳо ҷой дода шудааст. ҳуҷраҳои кориву санҷишгоҳҳо бо дастгоҳу таҷҳизоти насли нави соҳавӣ муҷаҳҳаз буда, аз ин баъд барои гузаронидани машғулиятҳои амалӣ шароити зарурӣ муҳайё карда шудааст. дар маркази мазкур мо имконият дорем ки назарияро ба амалия пайваст намуда барои баланд бардоштани сифати таҳсилот аз худкунии донишҳои тиббии донишҷӯён шароит ва имкониятҳои муосирро фароҳам орем. ифтитоҳи маркази мазкур аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ дар арафаи яке аз ҷашнҳои муқаддаси миллӣ рӯзи ваҳдати миллӣ тӯҳфаи арзишмандест барои ҳайати бисёрҳазорнафараи Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки бо назардошти талаботи ин соҳа дар ошиёнаҳои болоии марказ ҳуҷраҳои аллерголог, гематолог, гинеколог, гӯшу гулӯ ва бинӣ, терапия, табибони оилавӣ, асабшинос, педиатр, эндокринолог ва табиби чашм ҷой дода шудааст. марказ имкон дорад ки дар як вақт ба 300 нафар кормандону омӯзгорон, донишҷӯёни донишгоҳ ва дигар муроҷиаткунандагон хизмати баландсифати тиббӣ расонад. дорухонаи гиёҳҳои шифобахш, озмоишгоҳи омода намудани маводи доруворӣ аз рӯи дорухат, 8 синфхонаи дарсӣ барои машғулиятҳои лексионӣ ва ҳуҷраҳои корӣ қисматҳои алоҳидаи иншоот мебошанд. имрӯзҳо ҳайати устодону кормандони факултети фарматсевтии Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон бо мақсади амалисозии дастури ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат оид ба рушди саноати дорусозии ватанӣ ва барномаҳои давлатӣ дар кафедраҳои тахассусии факултети фарматсевтӣ дар самти таҳияи шаклҳои доруворӣ дар асоси растаниҳои шифобахши Ҷумҳурии Тоҷикистон ва зиёд намудани номгӯи растаниҳои аслашон растанигӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои илмии таҳқиқотӣ гузаронда истодаанд. мо бо боварии комил гуфта метавонем ки факултети фарматсевтии Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон метавонад барои тайёр кардани кадрҳои ба бозори меҳнат ҷавобгӯ ва дар татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ саноаткунонӣ бо суръати кишвар, инчунин барномаи рушди саноати дорусозӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 саҳмгузор бошад. шароиту имкониятҳои фароҳамшуда дар марказ минбаъд ҳамчун пойгоҳи муҳими таҷрибавиву амалии факултетҳои тиббӣ, фармасевтӣ, химия ва биологияи донишгоҳ истифода бурда шуда ба боз ҳам баланд бардоштани малакаи касбии донишҷӯён мусоидат менамояд. зимни боздид пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳо баҳои баланд дода ба масъулин барои омода намудани ворисони арзандаи сино дастуру тавсияҳои мушаххас доданд.